Имрӯз хонам, янгам, зани акам аз Москва ҳамроҳи духтарашон омаданд. Духтарчашон никаки нав доранд, машоалло. Ма чӣ қадр нағз мебинам кӯдаки майдара. Қиссаро давом метиҳам, апау хоҳарон. Бисёр ҳам поддержка кардем дар комментария. Баъзеҳо навистанд, ки эй, худат зани чандум будӣ. Ман барои зани чандум буданам наменолум. Ман мехоҳам, ки дар зиндагӣ ҳамаш аз рӯи шариат шава. Ҳангоме ки ман ин қадар кору бори зиндагӣ дар сарам буд, лекин зани дигариш ки кайфу сафо мекардак, ман ҳамия тоқат карда наметонистам. Дар ҳамаи ҷо праваи худма качать мекардам, намемондум, ки маро поймол кунанд. Ҳамон момента ман аллакай дар Фаберлик регистрация будам. Баъди ана ҳамин фаҳмидане, ки ман шавҳари ма зан дора, ман кора сар кардагим дар Фаберлик. Аҳамият додагин, агар дар зиндагӣ ягон чиз дили мехостагимона мо хоҳем, дар шавҳармон ҷуръат намекунем гап заданда. Вақте ки ё мезанамон, ё ки ноҳурматимон мекунад, ба мегӯем, ки ту мадай хали накардӣ, ӯ хали накардӣ. Ҳамиам ҳамин хел шуд. Ҳар як сахтии зиндагӣ барои ман қуввати калон мебахшад. Дар асл ман блогериро барои чӣ сар карда будам? Мехостум, ки як хона дошта бошам дар шаҳр, барое ки шавҳари ман таксӣ мезад, шаби дар рӯз дар мошин хоб буд. Бисёр дилам месӯхтак, мегуфтум, роҳат нест ҷош. Баъд худам азоб мекашидам қати кӯдакҳои майда. Мехостум, ки ҳадди ақал зимистон мо дар шаҳр зиндагӣ кунем. Фаберлик дуромада, ман яку якбора ҳар як каталог дута, сета звания боло буромадам, барое ки дигар дар сари ман хоб набуд. Фикри ман танҳо худаму фарзандому пешравии зиндагим буд. Яку якбора аз 377 рубл ойлики ман сар шуд ба 5000, 10 000, 50 000, 100 000, 200 000. Дар мобайни 6 моҳ ман 1,5 миллион пул кор кардам, 6 моҳда. Ин бигем, ки ҳоли ман то мартабае, ки ҳози дорум, нарафта будам. Беҳад хирсанд будам, хирсандим ҳадда канор надошт. Аллакай хона мекофтам, хона меҷустум. Қатъи подписчиком аллакай муомилаи хуб доштум, қатъиёшон гап мезадам, бисёр вақт мая дастгирӣ мекарданд. Ба чӣ хеле ки шумо медонед, як апаи азиз, мо номша намегирем, шумо худтон медонед, ай шаҳри Оренбург гуфт, ки Саида, ту лоиқи хеле зиндагӣ нестӣ, биё, ма тура дастгирӣ мекунам, чӣ дар кора ихе зиндагӣ мекунӣ? Ито ман ҳар як каса Худованд худча ақл додагиай. Ито ман розӣ шудагӣ набудам. Ма то ҳамун ҳолатам ма дили нияти ҷудо шудан надоштам. Баъдаш шавҳари ман фақат мегуфт, ки Сайда, буро, бура, ма зан ма биёрам, ма буро, бура, ма зан ма биёрам, зани ма бояд биёд, дар иҷа зиндагӣ кунад, хонаҳои мара бина. Дига ман қуввати, бигем, ки рӯи рост сир карданашам надоштум. Як рӯз дар огород картошка мешинондем, ки ташна шуд бачама, ба сари ов рӯй кард. Бачам ов овард, ай баклажка карачинский ай магазин харида овард. Ба гуфт, ки Сайда, ова парто. Хай, маам айгиҷо медонам, парто гуфт, партофтам. Мефаҳмидем, ки қаҳраш мекунад, намепартофтам. Маям партофтам, ки